Ҳайати эҷодии барномаи «Футболи тоҷик» дар шаҳри Хуҷанди бостонӣ, гаҳвораи футболи миллӣ, қарор дорем. Мо ба ин ҷо ба хотири таҳияи як барнома аз омодагии дастаи футзали «Сипар» ба мавсими имсола ташриф овардаем ва онро ҳатман барои шумо намоиш хоҳем дод. Состояние команды было удовлетворительное, то есть ребята до этого тренировались индивидуально, был предложен каждому индивидуальный план, поэтому, в принципе, они более-менее уже были готовы, то есть не в раскладном состоянии. Ну и вот с 1 апреля мы приступили к тренировкам. Даста айни ҳол тамрин дорад оид ба ҳамун омодагиҳошон. Ҳамарӯза бо мураббӣ кор карда истоданд. Хай, боварӣ дорем, ки ба мавсими омада истода он то он ҷое ки лозим аст, омодагиҳошон дуруст. Пошла передача рядом, успеваете, успеваете, реагируйте. Понятно, этого ситуация, этого конкретно задача. Дар қиёс ба солҳои қаблӣ дар «Сипар» дигаргуниҳои зиёде дида мешавад. Барои мисол, имсол ҳадди ақал дар марҳилаи аввали чемпионат ягон легионер дар даста нест ва ин тасмим дар шӯрои муассисон қабул шуда ва аз ҷониби ситоди мураббиён ва бозингарон ба хушнудӣ қабул шудааст. Сейчас у нас легионеров вообще нет, то есть одни таджики, ребята, которые хотят доказать свою состоятельность, доказать свое место под солнцем. То есть вот поэтому сейчас у нас одни таджики, и мы работаем только с таджиками. Я думаю, что это, ну, с моей стороны, это правильно. Чем таджики хуже иранцев, русских? То, как работает сейчас команда, как они работают, в каком режиме, с какой самоотдачей, то есть здесь, ну, импонирует тебя только как тренера, это заряжает, и хочется работать дальше. Ин аввалан мо хостем ба он бозикуное, ки дар дохили ҷумҳурӣ ҳастанд, ба онҳо имконият диҳем, чун агар ҳар сол ба тим легионер даъват карда шавадам, ба баъзе бачаҳо имконияти бозӣ намерасад, имконияти он шансе, ки онҳо мехоҳанд, намерасид. Барои ҳамун мо гуфтем, нимсолаи аввал бидуни легионер бозиҳоро шурӯъ мекунем. Баъд дар мавсиме, ки бояд мо дар ним мавсим, дар ним фасл, баъд мувофиқи имкониятҳо, баъд сони бо маслиҳати легионер, бо маслиҳати мураббӣ гӯем, бо маслиҳати бо дигар муассисоне, ки ҳамроҳ ҳастанд, баъд дида мебарем, ки оё ба тими мо имсол легионер лозим аст ё лозим нест. Ин дар оянда. Ба фикрам, ба манфиати кор мешавад ва худ мо маҳорати худро ё маҳорати бачаҳоро месанҷем, ки то кадом дараҷа онҳо омодагии хешро нағз диданд. Дар сурати зарурат пайдо шудан ҳам метавонем дар давраи дуюм легионерҳоро таклиф карда бошем. Аммо ҳайати дастаро чанд бозингар аз дастаҳои маҳаллӣ, академияи «Сипар» ва ҳатто аз футболи калон пурра карданд. Пришли к нам Умед и Рустам из Суро, Шахбоз с Истаравшана, Шоха, он с России приехал, за Красную гвардию играл, за дубль, за молодежный КПРФ. Уят с большого футбола взяли, молодого, перспективного. Ну и вот сейчас подтягивается Шавкат. Я надеюсь, что у Шавката сейчас он все-таки от травмы своей до конца избавится. И уже он приступил к тренировкам, тоже на него очень рассчитываем. Ну и молодежь уже подтягивается, стучится уже в основную команду, поэтому это тоже радует. Оятло, чӣ зарурат омад, ки ба футболи хурд омад? Ман худам аз футболи хурд гузаштагиам ба футболи калон. Хак ин сол дар пеш мақсад мондем, ки ин сол бо дастаи «Сипар» шартнома бандем, як сол ҳамин командада бозӣ кунем. И футболи хурд хеле ба ман маъқул аст. Чанд сола шартнома доред? Ҳозиражда як солу 3 моҳа. Хуб, Ояҷон, мушкил нест, масалан, футболи калон, хурд чӣ мушкилиҳо дорад? Аввалда мушкил буд, ягон 2 ҳафта мушкил буд, баъд оста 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 ёд мегирид, хеле хуб. Так бо футболи хурд бисёр дар худаш чӣ дорад, тактико дорад, хад ёд гирифтем. Ну, как он вливается вообще в команду? Ну, немножко, конечно, есть еще такое недопонимание. То есть время еще мало для адаптации у него, но он хорошо прогрессирует, у него получаются основные элементы, поэтому я думаю, что все у него тоже получится. Дастгирии молиявии Тавҳидбонк ба Академияи Сипар инчунин як чизи аҷоибро дар худ дорад, ки он наврасоне ки тарбияи нағз мегиранд ва сатҳи маҳораташон баланд мешаванд, онҳо метавонанд ба мунтахаби Тоҷикистон инчунин ҷалб шаванд ва парчамбардори миллат бошанд. Ва инчунин ин боиси як ифтихор мешавад, ки аз дастаи академия ба дастаи Сипари асосӣ фарзандони худомо ё худ наврасони ҳамин академия ҷалб мешаванд. Сипар ҳамчун ғолиби мавсими гузашта мебоист дар Лигаи чемпионҳои Осиё Тоҷикистонро муаррифӣ мекард, аммо бо иллатҳои хуруҷи пандемия бозиҳои Лигаи чемпионҳо дар қораи Осиё баргузор нашуданд. Албатта, бачаҳо маъюс шуданд, аммо ба ғолибияти мавсими имсола ва ширкат дар ин бозиҳо дар оянда умед мебанданд. Сабаби Лига чемпионҳо нарафтани мо сабаб он шуд, ки аз сабаби зиёд шудани ковид, касалии ковид дар дигар ҷо, ва барои ҳамун мо эҳтиёт кардем. Хайр, аз тарафи лигаи АФК ҳамин хел қарор бароварданд, ки имсол барои эҳтиёт Лигаи чемпионҳо баргузор намегардад. Хайр, имсол ки нашуд, ҳар соле ки насиб бошад, мерем. Мо аз ин чиз ягон хафа нестем, чунки хайр, тим барои иштирок кардан дар Лигаи чемпионҳо роҳхат ёфт, аммо бо тасмими АФК ин кор монеа шуд. Да нет, честно, как бы я очень расстроился, потому что, ну, прям вот хотелось, чтобы парни себя показали именно на международном уровне. И, конечно, ну, неприятно было. Неприятно было то, что вроде сейчас большой футбол, провели Лигу чемпионов спокойно, все так же в Эмиратах. У нас через месяц она, по сути, через полтора. Ситуация с каждым днем вроде бы по эпидемии все это снижается, все приходит равновесие. Почему отменили, ну, непонятно. Так, конечно, хотелось попасть, попробовать показать себя, показать на то, что мы способны, то, что мы тренируем. Поэтому здесь, конечно же, ну, все впереди, все, что не делается, все к лучшему. Поэтому будем ждать. Озурда шудем аз он ки Лигаи чемпионҳо намешавад, бозӣ намекунад? Бале, хеле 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 шудем, ки Лига чемпионов нашудаги сол, барои ки тарёр сахт буданд. Мо хостем, ки дар Лига чемпионовҳо ҷои сазоворро гирем. Хай, нашуд, ин сол мешавад. Пайдоиши Истиқлолро дар футзали мамлакат дар Сипар бо хушнудӣ истиқбол карданд. Ин бисёр як иқдоми хирадмандона ва аз ҷиҳати стратегиӣ барои пешбурди футзал бисёр хуб, барои он ки будани номи Истиқлол дар футзал бисёр як таваҷҷӯҳи хубро ба даст меорад ва барои рушдам бисёр як хуб аст. Истиқлол ҳама чиз аст. Барои пешрафти футзали тоҷик ин як такони ҷиддӣ мебахшад. Мо 100% боварӣ дорем. Мо чанд дар суҳбатҳо мо ҳам бо намояндагони Истиқлол суҳбат кардем. Ин чиз, ворид шудани дастаи Истиқлол ба футзали тоҷик ва таъсис додани команда дар лигаи прои футзали тоҷик, ин ҳам ба футзали тоҷик як такони мусбӣ мебахшад, баъд ба зиёд шудани мухлисон, зиёд шудани аҳамияти футбол сал тағйироташ дигар мешавад. Хеле интизор будем, ки тими Истиқлол дастаи худша дар бозиҳои футзалӣ мона, чунки дар дигар давлатҳо вақте ки Командаҳое, ки дар лигаи олӣ бозӣ мекунанд, дар чемпионатҳои Осиё бозӣ мекунанд, онҳо ҳамаш қариб ки тимҳои футзали командаи худшона доранд. Мо хеле хурсанд шудем, ки як тими бақувват бо номи Истиқлол дар чемпионати футзал баромад мекунад. Мо хеле аз ин шод шудем, хурсанд шудем. Чанқа ки, мисол, тимҳои пурқувваттар ё номдор ҳамин лигаи касбиро иштирок кунанд, барои ҳамин дигар тимҳо хубтар аст, ки як рақобат бо хубтар мешавад, бо бозиҳои шавқовар зиёдтар мешавад. Хел. Баъди ғолибият дар чемпионати қаблӣ Сипар стратегияи рушди дастаро барои 3 сол тарҳрезӣ намуд ва бар тибқи он бояд даста таи 3 соли оянда ба фатҳи бузургтарин қуллаҳо дар қораи Осиё расад. Мо нақша гузоштем, ки аз як ҳамин клуби мо ба як сатҳи профессионалӣ, ҷаҳонӣ бояд дар давоми 3 сол барояд. Имсол мо ҳар сол нақша мегузоштем, ки бояд чемпионӣ ба даст оварда шавад. Чемпиониам ба даст оварда шуд, суперкубкам дорем, дар ҳар як марҳалаи алоҳидагӣ ҷоми чемпионатам дорем. Соли оянда баромади хуб дар мусобиқаҳои байналмилалӣ, дар АФК, ва дар соли оянда нақшагузорӣ шудааст, ки мо бояд дар давоми 3 сол ҳамаи ҷомҳое, ки дар чемпионати дохилӣ аст, гирем, дар мусобиқаҳои байналмилалӣ хуб баромад кунем ва билохира ҷоми АФК бояд ба даст оварда шавад. Стратегия ҷиддӣ гузошта шудааст. Ин стратегия аз тарафи шӯрои директорон, он муассисон баррасӣ карда шудааст, дида баромада шудааст, дар кадом самт мо бояд кор кунем, дар кадом самт бояд пурзӯр шавем. Хайр, он чизе ки, он шароите ки аз тарафи муассисон, аз тарафи роҳбарият ба бозингарон, ба мураббӣ бояд лозим аст, мо муҳайё мекунем. Из мелких деталей складывается, конечно, то есть будет абсолютно другая игра, уже стараться будем ставить игру, то есть не бессмысленное движение по полю хаотично, да, то есть нужно бежать туда, куда нужно бежать, и, может, надо где-то и просто постоять, не надо куда-то бежать. То есть именно вот в этом плане мы очень много работаем сейчас. Ну, и будет очень много изменений при прессинге, при позиционной обороне, стандарты. То есть, ну, это все еще у нас впереди, это все нам надо усовершенствовать. Сейчас у нас первый этап прошел, первый этап прошел, то есть вот эти апрель-май, это мы знакомились вот с этим, с новым, то, что сейчас я пытаюсь привить. Ну и сейчас будем где-то это все пробовать. И я надеюсь, что у нас это получится. Соли пор Евгений Николаевич барои дурӣ аз оилаи худ эҳсоси ғурбат дошт. Акнун ин тобистон оилаашро ба Тоҷикистон овардаву ором кор карда истодааст. Семью встретил, привез великолепно. Все понравилось, в восторге. По горам проехались. Столько впечатлений, хоть страшно было первый раз. Первый раз всегда страшно, но красота, которая была, она неописуемая, и впечатлений море было. То есть дети все рады, фрукты, овощи. Писараш Евгении хурдӣ бошад, ҳамчун футболбоз бо Сипар машқ мекунад. Аъзои оила дар бозиҳои хонагии Сипар ташриф меоранд ва падари оиларо дастгирӣ мекунанд. Таджикистан нам очень понравился, очень гостеприимная страна, очень вкусная кухня, приветливые люди, поэтому нам очень нравится. А ваш муж сильно вот переживает перед каждой игрой или он такой спокойненький, как есть? Нет, он не может быть равнодушным, он всегда очень сильно переживает перед ответственными играми, готовится, бывает, даже плохо спит. Но мы его всячески поддерживаем. Папа сказал то, что скоро тренировки у дубля, и буду с ними тренироваться уже прям полноценно. Можно считать вас игроком дубля Сипара? Ну, на это лето, да, думаю, можно. А в каком классе вы учитесь? Перешел в восьмой класс. Ну, вы надолго или На все лето, на это лето, и все. На каникулы, да? Да. Куда съездили? Ну, только приехал в Душанбе и сразу приехали сюда. Ну, фактически сразу. Что особо нравится? Ну, кухня очень вкусно и горы. В дубле будет, да, заниматься, то есть он еще молодой, ему 14 лет только исполнится в августе месяце, поэтому он занимается в профессиональной школе МФК «Тюмень». И так, ну, хорошо выступает, чемпионами России стали в этом году, их год, их возраст. То, что ваша семья здесь, это помогает, да, Эмин? Ну, конечно, это немножко стимулирует и психологически немножко разгружает. Конечно, одному тяжеловато, но семья, конечно, она всегда со мной, и она всегда рядом и помогает. Воқеан, ин фазои муттаҳидро дар кулли даста низ дидан мумкин аст. Роҳбарият ва бозингарон ҳама як оилаи бутунанд, ки берун аз футбол ва дар шодиву нишоти ҳамдигарӣ шариканд. Сипар дар бозӣ барои суперҷом аз ҳарифи аршади худ, дастаи Соро Компания, мағлуб шуд. Аммо чӣ гунае мегӯянд, ҳанӯз танҳо як муҳориба бохта шудааст, набарди бузург дар пеш аст. Ҳариф пурқувват буд, пурқувват шудааст ва дар оянда низ ин ҳариф яке аз дастаҳои пурқувваттарини Тоҷикистон мебошад, чунки дар он ҷо мураббӣ бисёр соҳиб таҷриба. Ҳамагон медонем, ки на танҳо дар дохили ҷумҳурӣ, берун аз ҷумҳурӣ ҳам рафта, Пайрав Воҳидов ҳамчун яке аз мураббиҳои беҳтарин эътироф шуда омадааст. Мо ин чизро аз аввал ҳам медонистем, чунки ҳамроҳ бо Пайрав Воҳидов ҳамроҳ кор кардагӣ будем. Мо имкониятҳои он шахса, истеъдоди он шахса медонистем. Сипар бозии аввали худро дар доираи мавсими нав дар Душанбе бо навкори чемпионат, дастаи пойтахт, доир карда, ҳашт голи беҷавоб ба дарвозаи ҳариф зад. Пас ба маркази майдон, имконият аст барои Сипар ва 8-0. Маҳорати даставӣ ва инфиродии бозингарони алоҳида дар ин бозӣ даст дод, ки Сипар нахустин холҳои худро ба даст биёрад. Асенсов албатта аз натиҷаи дидор қаноатманд аст, аммо бархе нуқсҳо дар бозиро, ба гуфти ӯ, мебояд рафъ кард. С победой сперва, думаю, против дебютанта не было проблем. Ну, поначалу проблемы были, долго не могли забить, вскрыть оборону. Очень вязкая оборона была. Команду соперника хочу отметить именно своей самоотдачей, как они бились, как старались. Но силы человеческие, видимо, они безграничны. Все равно когда-то они подустали, и мы воспользовались многочисленными моментами, теми, которые у нас были. А так, ну, я не скажу, что это была легкая прогулка. Ребята очень много фалили. Ну, это у нас, я еще раз говорю, вот это наше состояние, когда мы хотим быстро отобрать, быстро завершить, оно нас подводит. То есть здесь нужно хладнокровие. И я уже говорил, обозначал это, что над этим надо работать. Поэтому будем работать над этим. Ин ғолибият аввалин қадаме дар роҳи мушкили ин мавсим аст, ки Сипар онро бо чемпионӣ анҷом карданист. Сипар аввалин ғалабаи худро дар лигаи касбии футболи Тоҷикистон дар соли 2021 ба даст меоварад. Бо ҳисоби бузург шогирдони Евгений Асинцев тавонистанд, ки пирӯзиро ба даст оваранд. Сипар аз замони таъсис то кунун як вазифа дошт ва дар ягон давру замон ва дар ягон ҳолату вазъият онро касе аз дӯш нагирифтааст. А задачи не меняются, да? Стать чемпионом? Задачи не меняются, стать чемпионом, да? Аз соле ки дастаро ташкил кардем, ҳамун як вазифа бояд дар ҳама ҳамун дар ҳама бозӣ, дар ҳама чемпионат, дар ҳама дигар мусобиқотҳое ки дар пеши Сипар ҳаст, муваффақона баромад кардан ва соҳиби ҳамун ҷои аввал шудан. Ин вазифаро ягон кас ҳоле нагирифтааст, набардоштааст. Мавсими нав ба мо боз як умеди навро ё худ илҳоми навро мебахшад, чун Даста бо се-чор нафар бозингарои дигарро ба худ ҷалб кардааст ва мо ният дорем, ки чун соли гузашта ғолибиятро ба даст орем ва бозиҳои хубро нишон диҳем. Муассисони даста аз нафарони хубу ватандӯсту соҳибкорону ва шахсоне, ки аз рӯзи аввали таъсисёбии даста мебошанд, гумон мекунам, ки бояд имкониятҳо фароҳам оварда шаванд.